Ассалому алайкум, дӯстони азиз, касоне ки ин дам маро тамошо доранд. Бахшиши зиёд ки каме боз ҳам дер кардем. Албатта бисёр ин камтар шояд ки ҷиддӣ фикр кунед ки ҷиддӣ набошам. Соати 8:30 эфир мекунам, гуфта дигар ба ҳазур шудам ки соатҳо лек дар вақт аст. Ба ҳар ҳол расидем ба пахши мустақим иншааллоҳ дар ним соат ё зиёда аз ним соат дар хидмати дӯстоне ки суолҳои худро пешниҳод мекунанд, ба хидмати онҳо мешем. Ҳамватанонамон, ҳамзабононамон, марҳамат, шумо метавонед ки дароед суолҳои худро пешниҳод кунед ва ба суолҳои ҳуқуқи худ ҷавоби худро бигиред. Якчанд чизро гуфта меистам барои он ҳамватаноне ки дар ҳудуди Русия қарор доранд ва рӯзҳои ҷумъа ба намози ҷумъа мераванд тариқи метро. Аз шумо ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ки аз аввали вагон буроед, аз охир вагон ё аз мобайни вагон вақте ки мебуроед, даҳҳо кормандони пулис меистанд дар он ҷо ва ба ҳар баҳонае шуморо тафтиш мекунанд, ҳуҷҷатҳоятонро тафтиш мекунанд. Худо накарда ягон забонатон мегирад ё хушрӯ гап зада наметавонед бо забони русӣ, шуморо ҳатман ба идораи пулис мебаранд. Дигар он ҷо ки рафтед, ҳадди кам ақаллан шуморо ягон ҷарима мебанданд. Барои мун эҳтиёт гуфтан ними ҳаёт аст. Эҳтиёт кардан бисёр як чизи хуб аст ки на ҳар кас метавонад ки худро эҳтиёт кунад дар чунин ҳолатҳо ва он чизе ки шумо мегӯед метавонад ки нисбати худи шумо бар зидди шумо амал кардаистанд. Ман он чиро дар назар дорам, вақте ки шумо бо пулис рӯпарӯ мешавед, аз аввалин коре ки шумо мекунед дағалӣ мекунед. Аввалин дағалӣ мекунед, аллакай дағалӣ ки кардед, дигар онҳо шуморо наметавонанд ки сар диҳанд. Бисёри бачаҳое ки дағалӣ мекунанд, на қонунро медонанд, на забонро медонанд, фақат чо тичо ҳам хеле гапҳои пасту баланд мегӯянд ва ин аломатҳо хеле ба онҳоро ба ташвиш меорад ва шуморо мегиранд ба ҳамун шӯъбаи худашон ки бурданд, как минимум за мелкое хулиганство ё распитие спиртного мегиранд 500 сум штраф ҷарима мекунанд. Ҳамин рӯз чандин нафар бачаҳои моро дастгир кардагӣ буданд дар метрои проспект Мира. Барои ҳамин хоҳиш мекунам аз мобайн ё охири вагон набуроед. Агар масҷид рафтанӣ бошед, агар аз аввали вагон бароед ки то ки дар аввали вагон онҳо намеистанд, барои чӣ ки агар истанд, агар гап бисёр мешавад ва худашон ба ташвиш медароянд, дигар одамҳоям метавонанд ки нисбати онҳо дағалӣ кунанд, худи ҳамин шаҳрвандони Русия. Дигари ин як эълони дигарро боз як бори дигар гуфта мегузарам. Ду эълони дигарро, яке ин ки одамое ки трудовой договор, трудовой соглашение кардагӣ нестанд, тибқи приказе ки аз 29 декабри соли 2021 аллакай қувваи қонунӣ гирифт. 2 маҳ ба ҳамаи шумо дода мешавад ки то ки шумо ба шӯъбаи кор бо муҳоҷират, кор бо ҳамун ФМСе ки шумо дар назар доред, бояд ки як нусха договор, ҳамун соглашение, трудовой договор, трудовое соглашение бурда супоред. Агар дар муддати 2 моҳ шумо ин трудовой договор, трудовое соглашение бурда намесупоред, патентҳои шумо аллакай аз 1 март сар карда бекор мешавад. Яъне ҳамун патентҳои шуморо мегиранд, аннулировать мекунанд. Ба ин камтарак ҷиддӣ кунед. Зеро ки ҳам федеральный закон, дар федеральный закон 115 омадагӣ аст ки мисол бояд ки шаҳрвандони хориҷӣ пас аз гирифтани патент дар муддати 60 рӯз бояд ки трудовой договор, трудовое соглашение дошта бошанд ва нусхаашро ба ФМС бурда супоранд. Болои ин прикази дигар ҳам қабул шуд ки дар муддати 60 рӯз бояд тамоми муҳоҷироне ки бо патент кор мекунанд, онҳо бояд ки трудовой договор як нусхаашро бурда супоранд. Ин як. Дуюмаш ин ки касоне ки дар даст патент дореду ва 5000 патент дореду бо нархҳои кӯҳна супурда истодаед, хубтараш ин ки аввал боқимондаашро супоред. ҳам 5300 месупоред, 5900 600 рубли дига шумо бояд супоред ё камтарак камтар дар ҳамун банк баред супоред. Дигаре ин ки агар ба шумо смс омад ки мисол патенти шумо аннулировать шуд, дарҳол шумо муроҷиат кунед ва варақҳои подтверждение аз банка гиред, баред супоред.
подтверждение аз банк гиред баред супоред дар ҳамон худи шумо даъват мекунанд. Мисол дар Москва, Московская область даъват мекунанд ки аз хотирам баромад як сообщение равон мекунанд ки шумо бояд ки подтверждение биёред, дар мо нишон диҳед. вақте ки шумо подтверждение наовардед дар муддати 30 шабона рӯз патенти шумо аннулировать мешавад. ба ҳама қариб одамое ки аксарият ба ин ҳолат ғалтидагиянд патентҳошонро даже хеле баҳона карда наметавонед ки мисол 5300 буд ҳамхелӣ биромад ман ҳамхелӣ супурда истодам, зеро ки бояд ки шумо 5900 супоред. барои ҳамин камтар ҷиддӣ фикр кунед, камтар дар ин ҳолатҳо мисол аҳамият диҳед. ин буд се хабаре ки ман бояд ба шумо мерасондам. бояз як хабари дигарро такрор мекунам. касоне ки пеш аз соли нав то 29 декабр шумо аз духтур гузаштед ва мехоҳед ки РВП ё ВНЖ гиред, аллакай аз ҷое ки гузаштед Москва, Московская область дигар ягон организатсияи медицинския қабул намекунад. шумо бояд ки барои гузаштан барои супурдани ВНЖ ё ки РВП бояд ки дар худи ҳамун ФМС-и сахрова рафта супоред. дар дигар минтақаҳо бошад агар фақат дар государственни учреждения гуфтаги яъне ҳамун поликлиникаҳои государственӣ шумо метавонед ки супоред. дигар частниҳо ба кор намебиёянд. бисёриҳо вақте ки шумо дар ҳамин частни месупуред, частниҳо мегӯянд ки мо кати ҳамун ФМС договор дорем, аз мо қабул мекунанд. чунин дигар ягон хел договор паговор нест. барои мо эҳтиёт шавед ва ё фақат кисаи худашонро фикр мекунанд, лекин сарсоне ки шумо мешавед худатон медонеду боло худо медонад. инак шурӯъ мекунем ба зангҳои телефонӣ. зангҳои телефонӣ шумо метавонед ки тариқи WhatsApp ҳам занг занед, тариқи WhatsApp ё тариқи телефонӣ занг занед. албатта дар бисёр ҷойҳо шояд ки дер шуда бошад, ҳарчанд ки маро бисёри бачаҳои Москва, Московская область ва гирду одамои наздиктаре ки зиндагӣ мекунанд дар Москва тамошо мекунанд. марҳамат карда занг занед. аллакай чанд занг омад, ростига ман ҷавоб надодам. инак шурӯъ мекунем ба ҷавобдиҳии зангҳо. алло. салом алайкум. ва алайкум ассалом. мо ҳаминҷа кон се савол дорем. тез саволате бародарҷон. барои чи закс кардан дар мақсад кати шаҳрванди русӣ закс мекунӣ, чанд қабат метавонӣ ки равӣ дар документ супорӣ РВП-да? бародар, ҳамхеле ки закса гирифтед, қоғази закса ки дар даст гирифтед, шумо пагоҳаш рафта аллакай метавонед ки ба ҳамон ҳуҷҷатҳои худро супоред. раҳмат. дуюм савол ки несовершеннолетний агар гост дуроя метавонад ки ҳамхе бестад ки агар несовершеннолетний гост дарояд агар ва албатта ғайри гост дигар ё учоба даромада метавонад ё личение ё гост даромада метавонад. гост ки албатта нест, частни шуда медарояд ва одаме ки касе ӯро мебиёрад, чанд қадаре ки меистад ё опекун ё падару модараш чанд қадаре ки меистад бо ҳамун чӣ мекунанд, як ҷо регистратсия мекунанду чанд қадаре ки ҳамун доверенность ки омадагӣ бошад, ҳамун бо ҳамун одаме ки овард чанд қадаре ки истад метавонад истад ва бо падару модари худ чанд қадаре ки метавонанд қонунӣ истанд бо ҳамонҳо истад. тамом. дигар аин зиёду кам истода наметавонад. агар модар овардагӣ бошад, намисол пеши акаш иҷа дамона модар абрат нагарда равад. модар абрат нагардад равад, как минимум бояд ки да акаш як доверенность диҳад. акаш ҳамчун опекун ба вай мегузарад ва чанд қадаре ки хоҳад ба додари худаш нигоҳубин мекунад. не, нотариус просто так наметиҳад. модараш бояд ки равад, гӯяд ки ман ҳамин фарзанди худамро ваколаташро ба ҳамин медиҳам. бале, согласие мекард меравад. саволи дигари буд ки агар дар Тоҷикистон суд шудагӣ бошӣ, дар иҷа падават мақсад дар иҷа навистагие ки судӣ миста қоғазе ки РФ дар духтур мегзарӣ ку ҳавои дар навистагие ки судӣ мист. ҳамин судӣ мисли Россия дахол дошта боша ки не, судӣ мисли Тоҷикистона дар назар доранд. судӣ мисли доштани маънои онро надорад ки ба шумо отказ мекунанд. на ҳама вақт отказ мекунанд. судӣ мисли шишта биромадагӣ аст. судӣ мисли
чияку се моҳа мераванд барои дела сезода шидагия суд часроқша додагия на турман нарафтан райну сезо авкати бомадагия тамом авкати буромадаги бошад агар ва ав шуд дига ва озод шуд ва дига тоза аст ҳеҷ гапе нест ҳамн қоғази суди мисия перевод кунагира бара вай унҷа тоза гуфта метиҳанд ша ав шуд гуфта метиҳанд ав ки шуд тамом ав гуфта бахшида шуд уже аз сари вай бардоштанд бахшидан тамом вай дига судумис надорад вай қоғаз метиҳанд ки судимис надорад гуфта дар тоҷикистон тамом майли худоҳофиз алло лабай салом алейкум акай бахтовар. ва алейкум ассалом. Акай бахтовар ҳамин номраи шумо баъд эфир кор мекунад масалан гап мазнухатон. Чӣ гап доште ки? Ҳамин як одан вақт дар интернет мана занг зад. Як занак аз Сингапур бавнисада хоҳад. Мана гуфт ки дар шот пул мегзаронам короче ҳам ханхе паспорт мароӣ кардем ша фаҳмидӣ? Гуфтам ки фиревай $5000 пул рӯй кард ман Тинко банка халӣ рафтум пула гирифтум. Ана мега ки короче чанд хеле пули калон мегада мегам халӣ пул мега ман перевод мекунам та пула мега 30% мегири мега чанд фоиз ҳамин ягон проблема надошта бошад. Вай ки перевод мекунад мефаҳме ки перевод мекунад? Ман да коғаз рӯй кард почта адрес рӯй кард коғазро аз почта овардам гирифтум рафтум банк паспортум хати $5000 ҳисоб кардам додам ман. Ана мега ки короче Тоҷикистон ман перевод мекунам мега чиз даст курьера халия короче ҳамина ман намедонам. ҳозир анаку бинед $5000 ба шумо дод. шумо гирифтед. Вай чӣ хеле мекунад? Вай $5000 бояд ки гирад плюс не $5000 как минимум $10000 гирад. Вай мегӯяд ки ман курьер кати роӣ мекунам не ки аз барои аз дасти курьер гирифтам бояд ки $10000 споридан дар кор. ҳам хеле ҳаст? Медони вай халӣ $7 миллион гуфта. Вай гуфтаам мегирад ки $10 миллион ҳам гӯяд гуфтаам мегирад. Ва чанд сум додан дар кор нагуфт? Не ман гуфтум ша гуфт ки короче ягон пул дар кор нест мега просто хайр. Эй дурӯғ аст ин гапҳо. И просто так да шумо ҳеҷ кана метиҳад. Оли ба ҳазуртар пурсед мегӯяд ки аз дасти фалон кас рафта мегирӣ да ҳама одам $10000 гузарон вай пакета метиҳад. И пула гирифте охи аку и пула я бало кара аз дасти шумо гирифтанош дар кора. Аку не шумо хиёл мекунед ки охи Тоҷикистон худоро шукр як давлати соҳибистиқлол дар Тоҷикистон ҷанг нест как минимум одамо нони қоқам ёвам ки ёфта мехӯранд. Ин қадар давлатҳои камбағал аст ҳеҷ кая наёфта як тоҷика ёфта давай пул додан мегирад. Як схемаи мошенничествои навай. Оле мебине оле гӯяд ки ман чӣ кор карданам дар кор. Мегӯяд ки ҳамуда $20000 доданам дар кор мери мегирӣ тамом. И хеле дига тамом ҳама чизота куш парто дига пано бахт. Бурди хута ягон кас телефон гӯяд гӯ ки вай мурд. Вале хоб. Алло. Ва алейкум ассалом. Акаҷон ҳамин барои ҳамин патентаи қадар строг бишиста мақсад ман аз Тоҷикистон наомадем як 15 рӯза шуд як 12 рӯз шуд ҳамин регистратсия кунам 3 моҳ бигардам мақсад барам ягон проблема намешавад. Не бародари азиз шумо агар бубинед агар шумо кор гуфта омадагӣ бошад агар дар муддати 30 рӯз бояд ки ба патент супоред. Агар часни омадагӣ бошад агар бе ҳечӣ мегардед. Работа хаткашидагӣ бошад агар шумо набояд ки кор кунед. Дар берун аз шумо ҳақ надоранд ки патенти шумо проверка кунанд. Рай руда гӯед ки мана гуфтанд ки гӯед 10,000 штраф спор ман рафтаистам штраф спорӣ ҳамун ҷои регистратсияма кофта истодам мерам меспорам мерам патент кард. Патент дар рафтам гӯед уже дер кардем. Тамом. Не дигар ягон проблема намешавад. Шумо фақат маҷбур накунанд ки ягон чия бардошта бес ё ягон формаи пуш
ки вақте ки ҳамин корро мекунед шумо сурат мегиранд мебаранд протокол мекунанд 18 қисми 2 мезананд 5 сол депортатсия 5000 штраф ки меред. Мале худоҳофиз. нест ягон каси дигар ки дар моҳ мекун $5000 гузаронад. алло. Ассалому алайкум. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. як савол дорам акоҷон. Акои ман акоҷон 3 сол пеш дар Москва омад дар дигар ҳамун дар Москва. акои шумо дар Московская област чист? дар Москва дар Сидин компания кор мекард акоҷон корчи фемес омад акоҷон корч хапи депозит кард ҳамун қовл дар маҳад 3 сол шуда ко ҳамин кадом дат ана кан нашуда ко. бародарҷон вақте ки шумо видваренӣ карда бошанд агар аз рӯзи видваренӣ 5 солу 1 моҳ монеду хезеда омадаан гиред Россия. видваренӣ 5 сола мешавад. дуюм бор карда бошанд агар 10 сол видваренӣ мекунанд. мешунавед мана? чек бошам штраф каштам спурдам ако бай кардам як одам кас аз иди филмес бузай паспорт мишосми аман таторик амун то дати канҷадин паспорт ако не асос надорад ин гап. хуб гамес гунозор аман алло. ва алайкум ассалом. ташаккур. Дорид ба ҳамин чӣ савол медодам ака барои патент анау тои соглашение кортианда. Аммо гуфтем нусхаша супурдам дар кору. вай охи бинед да як нусхая печат зада метиҳад агар частни бошад агар ному фамилияош кати як қисм кордиҳанда фалон кас кордкунанда фалон кас нависта метиҳад тамом ягон ҳичи надорад бурда ҳамун як нусхаша ба УВМ меспуред. УВМ территория ки по регистрация бале территория по регистрация бурда меспуред халос. регистрация мо гӯем ки пасрико кардагам улар Москва. ҳеҷ гам надорад. мешавад ки территория хумон вақти. не ҳамун улави Москва бурда меспуред. ёки Сахарова. хай Сахарова хоҳед агар Сахарова яки не думаю то что Сахарова қабул мекунад. мо ҳам ту рафта адлия дурмада мо пешниҳод мекунем ҳамин чиза мегӯем ки масад то что закон требует амира масад қабул кунем мо масад чикор мекунем дига дальше амира гуфтем шумо ҳичи не мегӯед ки у меня я короче этот хочу передать не просто хочу передать вам копия договора тамом а я худо шумо медонам. мая худо истон кунад. алло. лабай. ва алайкум ассалом. хоб мо вақте чанд қадимаш печатой аршив мезанам то миграцион компания задагем баъд беднажид сифатода майдан якни сонгузаш беднажид сифатодагем ягон шавайда баъд ё виднажити своя гирифте? не скодагем основание утам кати хай спурда боша қабул карда бошам қабул кардану не ки проверка кунан агар отказ мебиёяд. коғазе ки ҳоли ногирифта патент дошта бошед мешавад агар ногирифта мумкине кор кардани шумо. ба виднажит сисоя ки вақте ки мегире ба ҳазур кор карда мегардед. چی نفهمیدم. وقتی
сон одам медиам не основания или оташка се используя на то. Так не. Ама основания как прямой вид на жительство, говорю, Через оташки сурат прямой вид на жительство мешад, албатта вид на жительство хуб аст. Вид на жительство да чам бо поямжа Не, нигоҳ кунед, да, вай да фарқаши вид на жительство РВП дар муддати 2 моҳ метавон, пас аз 2 моҳ метавон диҳем. Срока 60 рӯз навистагӣ, вид на жительство 120 рӯз навистагӣ. Тамом, албатта вид на жительство намног, вид на жительство қариб паспорт. РВП кати мисол дар як дигар ҷо кор карда наметавонед, вид на жительство кати дар тамоми ҳудуди Русия шумо кору фаъолият карда метавонед. ғайр аз шаҳрҳои баста. овозтона нимаша шунавидам, нимаша небародар. сразу ба паспорт спуред мешад, бале. майли, худо истон кунам. алло. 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 Салом алейкум вақтова. Ва алейкум ассалом. Бача мо бигем ки рӯзи пайшанбе паспорт сирха гирифтем, дар прописка намондем. Ами чанқа вақт дорем ки дар қайд монанд? Одамо солош кати дар қайд намемонанд. Ягон мисол вай надораву максимум 10,000 штраф мекунанд. Ами кичини як чанқа вақт дорем ки монамаш? вақте ки шумо гирифтед, шумо ки двойной гражданство ки ҳисоб меёвед, дар муддати 90 рӯз шумо бояд ки ба қайд монед. 90 рӯз бояд. 90. Як регистратсия кунед дар ягон ҷое ки мисол даже хонаю ҷоям надошта бошад, дар онҷоя монед меша, ягон ҳеҷ гапе нест. Шумо гражданини Россия. Одамо нигоҳ кунед, ин ҳамин тарафҳои ай Московская область, Владимирская область ёки Ивановская область 100,000 да як хона мегирӣ. Ҳамун як хона дамон тамом хуб мешавад, барои зану фарзандҳоям хуб мешавад. Мале, худо истон кунад, мале. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ами саволи мо чия? Ами гари дама мошина уфтод мондани рафтам, ами аз штрафи трактор чияги будад. Ман аввал спори давдум, мегӯяд ки уже ира поздно спорди, серано мара суд рӯй кардам. Як бор суд рӯй кардам, суд мара зан задам, ман худам бардоштам ки гуфтам ман дига одам фалони одам мумкине, ман гуфтам вай ҳеҷ тавори ман мешавад кайнави чияги ховай гуфтам телефон зад май фалон чизо бояд суд биёрам, ман гуфтам вай маззаш нест ховай штраф аз споридагии одам. нигоҳ кунед, да, мутобиқи қонунгузории Русия административни штрафа бояд ки дар муддати 60 рӯз според. Агар в противном случае агар наспоред, агар ҳамун административни штраф дучанд мешавад. 10,000 бошад 20,000 мешавад. як бор дига шумо штраф мекунад. шумо равед уже, шумо штраф кардан бо. равед охе, чи суд шумо намехӯрад, ягон гап намезанам, 1 минут суд мешавад, тамом. Шумо ҳамин штраф мекунад, хе рав мекунад. 1 минут мешавад, плюс ҳамаша Москва кор мекунад. У 160 километр рафтан дар кор ба у ҷай кор мемонем. Хайр, ҳамун суд дафамонед ки у меня нет возможности. Короче, я полностью с вашим решением согласен. Прошу отправить копию решения суда по такому адресу. Так будет, тамом, хели рӯй мекунад. Конечно. Майли, худо истон кунад. Алло. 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 Алло.
Labay. Assalomu Va alaykum assalom. Ya du sa bashir qani biznikni girishgan ku. Ha. Bizga uning büyümede yabancı enfeksiyonu döy xwali to yaqin matn kishini chaqirdi. дар муддати 7 рӯзи корӣ пас аз он гирифтани ВНЖ ё РВП ба шумо вақт дода мешавад ки то ки шумо худро ба ҷои дар ҷои зистатон ба қайд гузоред. дар муддати нагузоштани ба қайд метавонанд ки шуморо иштраф кунанд, метавонанд ки шуморо депортатсия кунанд, ҳар коре ки хоҳанд мекунанд. шумо равед фаҳмонед, гӯед ки мисол чӣ хеле мешавад ки то шумо якум пеши начальник дароед гӯед ки 7 рӯз вақт метаҳед чӣ хеле то якума нест. Ман чӣ кор кунам гӯед? Ва ё уступка ба меран сёра оно. Майли хоб. Алло. Алло. Лабай. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Akazona chiqib posedam, manfi chimegan kvota to chalo demektam. Vaqti padab. Hamma juda to'g'ri mekaniki dokumentat. Падават мекунед 60 рӯз пас дар муддати 60 рӯз бояд ки ҷавоб диҳанд. Дар муддати 60 рӯз, вақте ки квотае мегиред 1 сол дода вақт дода мешавад ки то шумо гиреду ба РВП според. Баъд саволи дига ина ҳуҷҷатҳо моҳи дига тамом меша, ҳам регистрация ҳам ҳамаш. Яна кор накардем. Меша ва мигратсионка да пурвиса. Мақсад бурани дарем биёрем, патент босторем, коғази ҷои чӣ намепурсад. Не, ҳеҷ намепурсад. Равед биёред спуридан гиред. Лабай? квота ҳамавақт спурда метавонед. Не ки ба он дар шумо тавсия метиҳам ки одамое ки официально 3 соли охирон кор мекунанд ва маълумоти олӣ доранд, ба онҳо бартарият дода мешавад. Одамое ки просто патент доранд солҳои солу ҳамхели трудовое соглашение договор надоранд охирон 3 сол, беҳуда ба умед нашавед. овози шумо ман нашунида истодам. як ҷои хуб ба бурӯе бародар. хай мақсад мегӯ моҳи дига ҳуҷҷат тамом шавад. границар агар гузарем биёем то патент гаширка суд намеган ки ту мақсад ягон хеле ягон вақт ба шумо ягон хел савол наметиҳам. ба як чи дига як сухани дига дар ҳамин вақти изолят кун дар карантин гаи таъкид протокол кард номери телефона гирифт на таҳон протокол дар телефон сообщение медод коғаз бод дар протокол имзо мондем. коғази протокол якад сертификат омада дод оригинал худ гирифтак. равед пеши гаи пурсед. гаия пурсед худаш мегӯяд шумо як кайҳо штраф кардагӣ ҳастанд, зангам задагӣ нестанд. любое гаи ба равед пурсед, тамом мегӯяд штрафтона печат карда метиҳад дар кор шавад. ман қати такси будам, шофёр қати маска надоштам. равед пурсед, гаия мегӯяд худаш. ҳамин ситуация чӣ хел ки да ман фаҳмондед, ба ҳамун худи гаишникам фаҳмонед. худо истон кунад. бародарони азиз, илтимос вақте ки занг мезанед дар як ҷои хуб биёед. баъд ман гап зада истодам ку шумо дар як ҷо тамошо карда истодаед ва як кушеду баъд кати ман суҳбат кунед. ина ҳозир ҳамин одама ними гапаша шояд нафаҳмда бошам. алло. бабай. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. гап занед бародарҷон, ман шумо гӯш дорам. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ана масъалаи шумо занг шавода. Ҳам иштирок кардаган милисаҳо.
آخه شما اشتراف کرده باشم با چی میفهم اشتراف کاغذش میتونم با شما نه مقصد خود شدیم کنیم و اینه شما درگیان آتا هم تلکیز نکیم دانیان اینه شما میگذاره اینه خودشون با اشتراف زده نمیتونن اینه همون اویده میزنن هم اویده ها نخی و اینه خودشون نمیزنن پلاتیلشی شما اینه خودتون میشد چی همون کسی که اشتراف کرد اینه خودش میشد خلاص وقتی که شما اشتراف میکنن و در بازه هست و یا اینه خودشون رو زده نمیتونن دو برادرش راجعی نکرد. لیکن اولی من پدوات کرد اساسی اوکاش راجعی کنش نمیتواند مادرش یا پدرش پراپیسکای постоянный داشته باشند به یگان مشکلی اول ونژه میگیرد ونژه که گرفت сразу гражданство میسپرد максимум در 1 سال پاسپورتی سرخ میکنند فهمیده؟ Ama çiğata, ama varsa ki zilyonka mekanı nom nevis mekanı, nom öyleyma neyse de hamı zilyonka. هیچ گام ندارد آخه هست نیست آخه هیچ گام ندارد زیلیونکن باشد نباشد فرقوشه پدرش گرفت دیگر رو هم گرفته میتونه هست پشت پدر هیچ گام ندارد آخه در متریکسکاش نویسگی است که همون پدرش همون پدر جوی اتیت ده همون نویسگی پدرش فهمیده؟ میشود پاسپورتی سرخ ماکسیموم تو 1 ساله میگیرد مالش خوب الو سلام علیکم بختیار و علیکم السلام امیا سوالای زنی ما توجیکستان در گراجان رسیده بوده کم دمیش تولش نگی زگران پاسپورت رسیدگی رسیدگی اول یکی سوالای آبی توجیکستان اومدن پرابلم نمیشه ما دایر سگون شده نیست ما خواهم گراجانیم اوه با خودش میبیاید یا کودکتون در نظر داره کودک خطی و چشم میبیاید هر داشت کودک گراجانسا داره او چش خطی کودک هرش گراجان رسیده یعنی اوینو گراجانسا یک طرفه یک طرفه میبیاید فقط گراجان رسیده به یگون مشکلی بیاید نه که میتونن که باید هم دپارتاسیا کنن اگر رجیستراسیا نکرده باشن نه رجیستراسیا کردن 3 ماه بعد وقتی که بیاید توجیکستان در اومدن بیاد میگراسیون کارت ندادن باش کاب در جو پرابلم نمیشه به میگراسیون کارت هم تموز ندادن نه رجیستراسیا کرده باشن تمام رجیستراسیا کردن دیگه یگون مشکلی نداره امین برای فهمیدی بود پرابلم نشه بود نه برای شهروندان روسیه فهمیده یکی از والدین سپروژدهشی باشد که یکی از والدین باشد اگر برآمدن در آمدن یگان مشکلی ندارد آخه نه نگاه کنید اینا شما گراجانین روسیه هستید فرزندتون گراجانین روسیه شما گرمانیا میرید اگر گرمانیا اومدن نمیسون میخپن که доверенности گفته و یا میگن که значит قانون همونا کتی ممکن بوده برآمدن در اومدی خوش آمدی برآمدی خوش باشی وقتی که ما را وقت بلیط خریده و امیر رچه رفتیم بلیط میگیریم اینو وای من از آنها گفتن تو باید داورز نویسی روی نتاریوسی فکر نه باید برای اگر مادر خودش برات بیارد یا پدر خودش برات بیارد یگان خیلی доверенность لازم نیست در اینجا همون پریکاز فیسبوک در همون سایت پاگраничников هست کای بدو اینا گپ شما توری 2015 بود یا 16 بچه ما که من گراجانی بود خاطی بوده کش وقتی که رچه رفتن توجیکستان در اومدن دوز دکاپاتسا کردن نمونده و این چیستا برای پولگیری دکاپاتسا میکنن دیگه یگان هیچ قانون نیست من اومدم فرزند کوری تو چی تو سویبوی وطن در کاردار نیستن و تو کیم که بیگانه من اینجا مهمونی اومدن تو دمان کار میگیری یگان وای اهمیت نتیده این گپو نه یگان کار کردن نمیتونم برادر اینا ما همیشه میستم کجا نمیمونیم من
Тогда раз намемоне нигоҳ кун, ман гражданин Россияам. Раз намемоне представителои Россия фарёд кунен яки. Бабай хекадаму ра Тоҷикистон прамой занг зад, тамои Россия аэропортош занг зад. Ва ауҷа Тоҷикистон занг задан ва бахшидан ба сар. Ҳеҷ кор карда наметавона инҷа ҳамин чистам хеле падарналатҳое ҳастам ҳамаш не ё баъзеаш ҳастанд ки специально хеле карда 1 сум канданӣ мешаванд хеле. Анам хеле ҳастанд ҳамаш не ё баъзеаш ҳастам хеле. Худи ман рӯпарӯ карда задагиам, даҳҳо ҳам хеле касофат ки рӯпарӯ задагиам. Ба ҳар ҳол мисол доду вою ҷанҷолу панҷол дар унҷо фоида надорад. Унҷа ми роҳи қонуние мегирӣ. Фарёд кун начальникта, начальник омад расмана пускай намекуне, кадом основании кати шумо гӯед ки мана намемонед. Дар омадани представителои Россия фарёд кунед, биёянд не ки ба дасти онҳо мана супоред ё ба онҳо вай кунед. Тамом. Информация раҳмат. Мале худофизтон. Мале. одамое ки двойное гражданство доранд аз он ҷо баромадан ба шумо савол метиҳанд ки регистратсия канед. Шумо мисол шумо Тоҷикистон меред, паспорти российскии баргашта мебиёед. Барои ин басанда аст як ҳуҷҷатро нишон диҳед ки шумо ғайр аз гражданини Россия, гражданини Тоҷикистонам ҳастед. Тамом. Ответи официальни амният ҳаст. Ответи официальни амният дар дасти ман дар кадом даруни ҳуҷҷатҳо ман як вақтое гирифта мондагӣ будам ки ҳамхелӣ нависагӣ аст ки басанда ҳаст. Аку ман унҷа хушрӯ карда нависагӣ аст. Албатта дар унҷо басанда аст ки як ҳуҷҷати тоҷикашро нишон диҳад, паспорти хориҷӣ ё паспорти дарунии тоҷикиро нишон диҳад ки ман ғайр аз шаҳрванди Русия шаҳрванди тоҷикӣ дорам. Ин як. Дуюмаш ин ки дар моайни МОКати Русия созишнома баста шудааст аз душаҳрвандӣ. Ин ягон хилофи қонун нест, ин атменам нашудааст. Соли 93 ин буд, 22 январи соли 93 сол ин қонунро парламентҳои ҳар ду кишвар қабул карда буданд. Алло. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бале мекунам. Яме мекунам. Ами нашути патент гуфтан трудовой договор карда барем бисбурем. Дар Москва мо кор мекунем официальный. Хостелда тарафи ҷои кор. Вақте мо хостелда омадем, моро сразу трудовой договор пурсидам барои регистрация кардан. Ва ё ба фикр мебарам аму уянгдида ки аму да меспурана. Не, ва ё вақте ки пурсидам ва ё регистратсия кардан бурда меспурам, ба ҳар ҳол пурсед як бор. Бурдед спуред, набурдед. Барои чӣ ки ва ё ҳаққи пурсидана надоранд. Шумо шаҳрванди ЕАЭС нестед. Ҳамун таможни союз нестед. Аз шумо хеле надорам ва ё ки мисол сарфам нарафтаам пурсидам. вақте ки ба шумо официально кор мекунед, юристои шумо бурда ҳуҷҷатҳоятонро ба ОВМ бояд ки супуранд. барои ки официально кор кунед ҳама ҷиҳата мутобиқи қонунгузории Русия шумо трудовой кодекси Россия кази худашон ин корро мекунанд. вақте ки шумо регистратсия мекунад, ҳамун одамое ки регистратсия мекунанд шумоям бурда уже трудовой договоротонан супурдагӣ ҳастанд. ба ҳар ҳол пурседа бисёри як хел вақтҳо мешавад ки ахлошонам намегирад. мале худоҳифизтон кунам. бародарони азиз, хоҳарони гиромӣ, обязательно трудовой договор кунед. имрӯз пага сар мешавад аннулировать кардани патентҳои шумо. аннулировать ки кардан дига фоида надорад ва бо ҳамин даводаву сарсонӣ сар мешавад. як бора телефон буд чи зангҳо гум шуданд, болои ҳам занг омада истодагӣ буд. ба ҳар ҳол ба диққати ҳамаи шумо ташаккур, бародарон, хоҳарон. саволҳое шуд, шумо нанависед, занг занед, ҳатман занг занед. худо насиб карда бошад як коре мешавад ки навбати шумоам мерасад, ба зангҳои шумо ман ҷавоб хоҳам дод. худо насиб карда бошад боз рӯзи душанбе ҳамин вақтҳо ман кӯшиш мекунам иншаалло дар вақттар бошад, ба тамос мебурам ва ба суолҳои ҳуқуқии шумо ҷавоб хоҳам дод.
дуогӯ бошед бародаро дар ҳаққи ман, дар ҳаққи устоди Иззат ҳамон. боқӣ дар амони худо бошед. худо ҳар яки мову шумоя ҳифз кунад.